Дигул номи аслиаш Пелин Орхунел мебошад. 29 январи соли 1988 таваллуд шудааст. Пелин дар вилояти Манисаи Туркия ба дунё омадааст. Пас аз мактаби миёна ӯ ба Истанбул кӯчида ва дар он ҷо таҳсили худро давом медиҳад. дар Истанбул дар яке аз донишгоҳҳо бо номи Догуш дохил шудааст ва онро бошад бо муваффақият хатм кард. Пелин актрисаи аввалин таҷрибаи актёрии худро дар яке аз сериолҳои машҳуртарини он замон бо номи Айве Гунеш, ки бо забони тоҷикӣ бо номи Шамол дар саҳро нақш офаридааст. ва соли 2013 бошад вай дар филми бисёрсериягии Биркес Ҳикоял, ки он бо номи Ман як ҳикоя дорам. ин сериянавис бо коргардон Талиб Карамтуғло нақш офаридааст. ва дар соли 2014 бошад Пелин Орхунел нақши Мелекро дар сериоли Letter Record бо нақши калон бозидааст. ҳунарпешаи турк Пелин соли 2015 дар филми таърихӣ бо номи Юнус Эмер шоири бузург нақши Бадҷим Султонро иҷро кардааст. дар соли 2017 бошад ӯ бо ҳайати ҳунари сериалии масакавии Шевкат Еримдер, ки бо номи Шавкати Мурпарвар, дар ин ҳам нақши калон бозидааст. соли 2020 актриса дар якҷоягӣ бо Кадир Догулу, Нилай Дениз, Нур Эркул ва Тансел Онгел дар сериоли Моҳ ва Офтоб, ки коргардони он Юсуф Эсенкал аст, нақш офаридааст. дӯстон барои